бо иштироки зиёда аз 2000 кормандони идораву ташкилотҳо ва муассисаҳои тандурустиву соҳаи маорифи шаҳри Турсунзода ба хотири беҳтар намудани ҳифзи муҳити зист ва тозагиву ободонӣ дар маҳал аксияи тозагӣ гузаронида шуд. Ин иқдом дар доираи сазовор таҷлил намудани ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон рӯи кор гирифта рӯзҳои истироҳатӣ баргузор карда мешавад. ин навбат аҳли кормандони соҳоти гуногун ду шафати шоҳроҳи байналмилалии Душанбе Турсунзода ва боғу гулгаштҳо, инчунин атрофи роҳҳои дохили шаҳриро аз алафҳои хушкида ва партовҳои сахти маишӣ тоза намуданд. дар шаҳри Турсунзода аксияи тозагии соҳил, тозагии маҳал, тозагии шоҳро ташкил карда шуда, зиёда аз 2000 сокинон баромада партовҳои худро бо зиёда аз 9 адад техникаҳо бурда ба партовҳои расмӣ интиқол дода шуд ва ин иқдом то ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон идома дорад. бояд гуфт ки аксияи тозагӣ дар ҳудуди шаҳраку маҳаллаҳои шаҳр низ пайваста доир гардида дар рафти он ба сокинон оид ба тозагиву озода нигоҳ доштани муҳити зист ва атрофи биноҳои истиқоматии баландошёна корҳои фаҳмондадиҳӣ доир карда мешаванд. аз ҷониби кормандони муассисаи шабакаи кӯмаки авлияи тиббии санитарӣ ҳар шанбе маъракаи шанбеӣ гузаронида мешавад. имрӯз ин иқдомро мо дастгирӣ намуда 200 нафар кормандони шабака дар ин маърака дастиҷамона иштирок дорам. баргузории чунин аксияҳои дастҷамона ба баланд бардоштани маърифати экологии шаҳрвандон ва ҳифзи муҳити зист заминаи мусоид фароҳам меорад. партовҳои сахти маишӣ, пластикӣ ва дигар намуди партовҳои ҷамъ гардида тавассути нақлиёти хизматрасонӣ ба партовгоҳи асосии шаҳр бароварда шуданд.